чаро касе Неймарро харидан намехоҳад? Тибқи иттилоъҳо Неймар бояд ҳамин тобистон тарки ПСЖ кунад. ӯро аз омаданаш хуб қабул накарданду ду мавсими охир корҳо бадтар шуданд. Акнун ки дӯсташ аз даста рафт, ӯ ҳам сабаби боқӣ мондан надорад. ҳатто ПСЖ худаш розӣ аст ки Неймарро фурӯшад, зеро тобистон даста аз нав бояд тақвият дода шавад. Неймар рафтан мехоҳаду ПСЖ фурӯхтан, вале касе харидор шуданӣ нест. Гап сари бозори аврупоӣ ва берун аз он меравад ки талабгорони Неймар он ҷо дида намешавад. Дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Неймарро сараввал бо сабаби фитнеси заифаш намегиранд. Давоми солҳо мо шоҳиди ин мушкилии Неймар шуда будем. Ин бозингар ҳар сол як бор ҷароҳати бузург мебардорад ки он ҷароҳат ҳам дар марҳилаи муҳими бозиҳо мешавад. Аз ҳама нуқтаи бадмедидаи мухлисонам ҳамин аст. Албатта ки Неймарро гунаҳгор кардан каме хато аст, вале дастаҳо намехоҳанд барояш пулҳои калону андозҳо супоранд. хароҷоти Неймар тарафи дигари кор аст ки дастаҳо аз ӯ даст мекашанд. ҳарчанд дастаҳое ҳастанд ки бо як миҷа задан метавонанд пулҳои калон диҳанд, вале дигарон бо ин мушкилӣ худро аз рақобат берун карда истодаанд. Масалан Барселона. Мо 100% боварӣ дорем ки агар хароҷоти калони Неймар намебуд, ӯро ба Каталония бармегардонданд. ҳарчанд соли 2017 ӯ бо роҳи хубе тарки даста накард, вале худаш борҳо ишора дошт ки дастаро дӯст медорад ва мехоҳад ба Барселона баргардад. Барса дар канори чап заифӣ дорад ва Неймар варианти лозима мешуд. Илова бар ин, Хави бо ӯ бозӣ кардаасту муносибати хубе байнашон аст. Бо донистани тақрибан хароҷоти Неймар ки ба даста меорад, Барселона ҳатто диққат ба бозгашти ӯ накарда истодааст. Дастаҳои монанди Ювентус, Атлетико Мадрид, Манчестер Юнайтед ва Ливерпул ҳам дар ин рӯйхат ҳастанд. қисме аз ин дастаҳо бо сабаби аввале ки гуфтем ӯро харидан намехоҳанд. Неймар аз бозиаш дида қисмати бештари вақт бо ҷароҳат мегузаронад. ана баъзе сармураббиҳо бошанд сабки ӯро ба бозии феълии футбол мувофиқ намедонанд. бо тӯб Неймар корҳои олиро мекунад, вале вақте ки тӯб дар пояш набошад, ӯ кӯшише дар бозӣ намекунад. ПСЖ бо се ҳамлагараш ин мушкилиро дошт ва сабаби баромадҳои бенатиҷа дар Аврупо ана ҳамин чиз шуд. Дар Манчестер Сити, Реал Мадрид, Бавария, Барселона, Ливерпул ҳамлагарон то хати ҳимоя рафта кӯмаки худро мерасонанд. Сармураббиҳои ин дастаҳо Неймарро шояд бо ҳамин тарафи бадаш дар дастаашон дида нахоҳанд. ҳамчунин Неймар дар ҳуҷраи либосивазкунӣ элементи зарурӣ намешавад. дар Барселона ки ин мушкилӣ қариб набуд, ана дар ПСЖ бошад, нофаҳмиҳо бо Кавани ва баъд Мбаппе пайдо шуд ки берун аз майдон ҳам мушоҳида мешуданд. ин ҳама барои ба даст овардани қудрат дар даста мешавад ки сармураббиён бояд идора кунанд. Масалан, агар Неймар бозингари калидии дастааш мебуд, ПСЖ ҳама шароитро барояш фароҳам мекард ки ба хубӣ оварда намерасонид. дар дастаҳои дигар аллакай шоҳигариҳо вуҷуд доранд. оё Неймар розӣ мешавад ки нафари дуюм ё сеюм дар даста шавад? чизе ки маълум нест. маълумаш он аст ки Челси, Арсенал, Ньюкасл ва Наполи ҳайати ҷавон доранду бозингарони бо таҷриба барояшон намерасад ва шояд Неймар кӯмакашон кунад. таъсири бозингари бо таҷриба ба дастаҳо зарурӣ аст, вале ростӣ Неймар дар нақши лидери даста он қадар мувофиқ намешавад. вақте суперситораи 30-соларо ҷалб мекунанд, мехоҳанд ки ӯ намуна барои дигарон гардаду лидер бошад, вале Неймар ин корҳоро дар худ эҳсос накардааст. шояд мо хато кунем, вале бо омадан ба Арсенал ё Челси, Неймар мисли харидани Левандовски дар Барса ва Тиаго Силва дар Челси эффекти лозимаро нишон намедиҳад. мо ҳам инро ишора кардем. харидани Неймар мисли риск барои дастаҳо шудааст. ӯ бешубҳа бозингари хуб аст, вале агар болои худ бештар кор кунад, қаҳрамониҳоро метавонад ба даст орад. агар не, пас сармоягузориҳо ҳамааш бефоида мешавад. ба фикри шумо чаро касе Неймарро харидан намехоҳад? фикри худро дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.